ҳар рӯз салиби сурхи македония сай мекунад ки муҳоҷирони парешонро пайдо кунад бунёди симхору таҳкими амният дар марз мавҷи муҳоҷирони озими кишварҳои ғарбиро коҳиш дод вале пурра аз байн набурд он чизе ки мо ходимони салиби сурх мебинем ин аст ки баъзе рӯзҳо вуруди муҳоҷирон аз ҳамаи самтҳо воқеан зиёд аст дигар рӯзҳо ором мегузаранд вале рӯзе нест ки гурӯҳе аз муҳоҷирон аз салиби сурх кӯмак нахоҳад дар маркази транзитии танабовсе ки дар марз бо сербия қарор дорад гурӯҳи иборат аз даҳ мард дар бораи кӯшишҳои нокоми убури марзи сербия ва расидан ба иттиҳоди аврупо қисса мекунад ба қавли онҳо ин роҳ пурхатар аст б дар даҳ километрии скопие мо бо гурӯҳи ҷиноятпештар рӯбарӯ шудем мо аз онҳо гурехтем ба ғайр аз он полиси серб ду дафъа моро боздошт намуда ба македония баргардонд мо ба самти сербия ҳаракат доштем мехостем тавассути албания ва косово ба онҷо равем вале полиси серб моро ба ақиб фиристод онҳо маро заданд با نزدیک شوی زیمستان وز در این مرکز وحیمتر می شود. مهاجران آرزو دارند به ممالک غربی روند ولی فعلا آنها در مکیدانیا بند ماندند.